дар варзишгоҳи марказии ноҳияи 5 бозии даври шашуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Сарои Камар ва Сомон бо иштироки зиёди мухлисон баргузор шуд. вохӯрӣ хеле ҷолиб ва пуршиддат оғоз гардид. футболбозони ҳарду даста аз дақиқаҳои аввал барои ба даст гирифтани бартарӣ талош мекарданд. дастаи Сомони ноҳияи Данғара ки аз дастаҳои фаъол дар лигаи якум ба ҳисоб меравад, бозии хуб нишон дод. дар навбати худ футболбозони дастаи Сарои Камар низ чандин имконияти хуби голзанӣ аз ҷумла тавассути зарбаҳои ҷаримавӣ ва кунҷӣ ба вуҷуд оварданд. қисми аввали бозӣ мусовӣ ба анҷом расид. дар қисми дуюми вохӯрӣ футболбозон талош карданд то натиҷаро ба нафъи худ тағйир диҳанд. ниҳоят дар дақиқаҳои охири рақобат футболбози дастаи Сарои Камар Худоев Абулмуслим бо як зарбаи зебо тӯбро вориди дарвозаи ҳариф намуда ҳисоби бозиро боз кард. бояд гуфт ки футбол пеш аз ҳама барои тарғиби тарзи ҳаёти солим, таҳкими дӯстӣ ва эҳтироми байни варзишгарону мухлисон мусоидат менамояд. аммо дар ин рақобат бозигарон бештар ба қоидавайронкунӣ роҳ дода байни ҳам нофаҳмоиҳо низ ба миён оварданд. довари марказӣ барои ором намудани ҷараёни бозӣ маҷбур шуд дар умум 17 корти зард ва 1 корти сурх нишон диҳад. ҳамин тавр бозии даври шашуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якум бо ҳисоби 1-0 ба нафъи дастаи Сарои Камари ноҳияи 5 анҷом ёфт. бо ин пирӯзӣ дастаи Сарои Камар мавқеи худро дар садри ҷадвали мусобиқот мустаҳкам намуд.